салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон бихайр бошад. духтаро дар видеои имрӯза боз ҷараёни упаковка ва ба як саволи муҳим ҷавоб мегардонам. духтаро он нафарое ки ҳамин ҳолат ба дучор шудагӣ ҳастон. духтаро албатта ин видеои то охирша гӯш кунед. ман ба недавно як подписчикам менавистанд ки ҳамин кора ман сар кардани ҳастаму як шиносамо валбрес ба сар карда минус ба рафта банкрот шудан гуфта ҳамин тема ки ман ба маслиҳат бипромдан ки ман чо кунам гуфта чӣ қадар гарантӣ метӣ гуфта аман пурсиданда вақте ки манам ҳамин кора сар кардагӣ будам духтаро видеоҳои гузаштагин диам гуфтаги манам минус ба рафтагӣ ман нафаҳмидагӣ ҳама курсое ки шумо рафта мехонед дар оиди ҳаминда аз он валбрес ини ҳама ҳар хел аст. он ҷое ки ман 2 маротиба хондам духтаро фақат омӯзиши ҳамин даруни азону валбрес ба кор кардана ёд метиҳанд, лекин нашод тавар харидан ягон ушқун ваҳо шумо ва ягон хел маслиҳат наметиҳанд. аз ҳамин сабаб шумо минус ба рафтанатон дар кор аста. тавари хадавой вигидни тавара вибр карда наметонед. аз ҳамин сабаб шумо минус бимеред чунки опытатон нест. ман ба пеши худам мақсад гузоштагӣ ҳастам ки пеш аз ки ман ҳамин курса сар медиҳам ҳама таварои худам анализ карда характерически дода давоми курси худам ба давоми дарс ба шогирдон ба ман мефаҳмонанд ҳар як таваре ки барои ваҳо нишон метиҳам аз даруни аналитика ваҳо бо ман вазифаи хонагӣ метиҳам. як дафтару ручкаи гирон тамоми таварое ки барои худошон писанд омадагӣ мефрӯхтагӣ мешаванд ваҳо менависанд. баъд дамашни хонагӣ якада бо ман ба видеозвонок урок ба мо мебароим дарс ба баъд сони ман таварое ки ваҳо вибр кардагӣ ҳастанд дида ҳар як тавар ба характеристикаша метиҳам. ками мӯл мебошадам ин сферанда опытам ҳаст духтаро. барои ҳамин пеш аз ки шумо ҳамин кора сар мекунед аввал уверени худатон дошта бошед. ҳамаям мехоҳад ки нағз зиндагӣ кунад нағз бошад ҳама вақт, лекин мо ҳама як уровенанда нестим, ҳама ҳар хел аст. барои ҳамин ҳар як тақдири кас ҳамин аз дасти худашам вобаста аст, аз ҳаракати худашам.